амина ва мафтуна бори аввал дар озмуни катбонӯи беҳтарин иштирок менамоянд ва рафти озмун ба онҳо хеле писанд омадааст. Дар ин озмун бисёр ҷавондухтарон ва катбонӯҳо ҳунару маҳорати пазандагии хешро ба маърази дид гузоштанд. амина ва мафтуна низ дар озмун хеле фаъол буданд. дар дастархони мо яке аз хӯрокҳои қадимӣ он қадимтарини мо оталаи тупа, ширбиринҷ, умоч, ривиҷ ва оталаи бурида мебошад. ороиши дастархон ва хӯрокҳои миллӣ яке аз анъанаҳои қадимтарини мо мебошад, ки модарони мо ба мо ҳама ин хӯрокҳоро нишон додааст. ин равич яке аз хӯрокҳои қадимтарини халқи тоҷик ба ҳисоб меравад, ки омода кардани инро аз бибиам омӯхтам. барои тайёр кардани ин аввал дар дег равған меандозем, онро гарм карда, пас аз он ба ӯ орд изофа мекунем ва гарди онро сурх карда ва инро то тайёр шуданаш мо мековем ва рангаш вақте ки он омода мешавад, рангаш сурхи ҷигарӣ мешавад. озмуни мазкур бо мақсади эҳё ва ҳифзу нигаҳдошти беҳтарин суннатҳои миллии ниёгонамон дар самти омода намудани таомҳои миллӣ, хӯришҳои болаззат, хӯрокҳои маҳаллӣ, баландбардоштани завқи катбонугӣ ва ҳунари дастархонороӣ баргузор гардида истодааст ва шартҳои он ороиши дастурхон, омода намудани хӯрокҳои миллӣ ва эҳёи хӯрокҳои миллӣ мебошад, ки иштирокчиёни озмун аз уҳдаи он ба хубӣ баромаданд. Катбонуҳо аз ҷамоатҳои деҳот ва ташкилоту корхонаҳо бо маҳорати баланд ва завқи беандоза дар назди ҳакамон хӯрок омода карданд. ҳангоми омода намудани хӯрок тарзи омодасозӣ ва маҳсулоти истифодашавандаро муаррифӣ карданд. дигар иштирокчиён хӯрокҳои дар шароити хона омода кардаашонро ба озмун оварда рӯи дастурхон гузоштанд. порсол дар ҳамин озмун иштирок карда хӯрокҳои қурутоб, шакароб, каду ба шир тайёр карда будем ва имсол низ дар ҳамин озмун иштирок карда истодаем ва дар имсол аз хӯрокҳои миллӣ кочи, оши палав, отала, ки яке аз хӯрокҳои миллии мардуми тоҷик ба ҳисоб мераванд, тайёр карда омадем ва ин гуна чорабиниҳо бештар барои ҷавонон хубтар аст, ки ҷавонони мо аз ҳамон анъанаҳои гузаштаи худро фаромӯш накарда, яъне ки он анъанаҳоро идома медиҳанд. мавриди зикр аст, ки шумораи иштирокчиёни озмуни мазкур дар соли ҷорӣ ба маротиб зиёд гардидааст ва хӯрокҳои миллӣ омода кардаашон низ нисбати солҳои пешин бештар аст. иштироки зиёди ҷавондухтарон ба чашм мерасад, ки аз ҳадафрас гардидани озмун шаҳодат медиҳад. озмуни катбонии беҳтарин дар як сатҳи хоса баргузор шуда истодааст. яъне иштирокчиёни озмуни имрӯза ҳамагӣ бо як тайёрии ҳамаҷониба иштирок доранд. яъне гуфта метавонам, ки нисбат ба солҳои пешин ҷалби ҷавондухтарон ва эҳёи таомҳои миллӣ ба назар мерасад. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷавондухтарони мо нисбати солҳои пешин нисбати таомҳои аз байн рафта маълумоти зиёд пайдо карданд ва мо дар ин озмун беҳтаринҳоро интихоб карда ба даври вилоятӣ пешниҳод менамоем. дар ҷанбасти озмун ба беҳтарин катбонуҳо ва иштирокчиёни фаъоли озмун сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва шуъбаи кор бо занон ва оила супорида шуд. ҳаминак аминаю мафтуна ва дигар ғолибони даври шаҳрӣ ба даври навбатӣ рохат гирифта ҳунару маҳорати катбонугии хешро дар сатҳи вилоят нишон хоҳанд дод.